муродалӣ 20 сол аст бо мор сару кор дорад. 20 сол аст ҳар 15 рӯз ба ҷонаш хатар таҳдид мекунад. дар ин қафасҳои шишагин 42 мори кубро ва гурза нигаҳдорӣ мешаванд. дарозиш 1 метр 80 сантиметр мешавад. вазнаш 42 кило. паррандаҳо мехоҳанд ба монанди гунҷиш мушҳои табиӣ. 16 сол умр мебинад гуфтеда? Бале. вазифаи муродалӣ гирифтани заҳри мор аст, ки дар ин парваришгоҳ ҷамъоварӣ мешаванд. ин яке аз 2 мори заҳрнок дар тоҷикистон аст, ки гурза ном дорад ва дар ин морхона дар пажӯҳишгоҳи зоология ва паразитология парвариш мешавад. масъулин талош карда истоданд, ки аз ин заҳр гиранд ва ҳоло парваришаш ҳам нав шурӯъ шудааст. гирифтани заҳри хазандаҳои хатарнок истеъдоди хос мехоҳанд. морҳои кубро ва гурзаро аз кӯҳистон меоранд. масъули ҷамъоварии мори заҳрдор Муродалӣ Афғонов аст. имсол овони шикор як мор ба ӯ заҳр зад. ӯ мегӯяд бо мор алоқаи хос дорад ва хатар ӯро аз шуғлаш боз намедорад. ин морҳо мо маконшоно табиатда омӯхта рафта қапида оварда дар корхона омӯзиш карда беморшудагиша бурда сар метиҳем нав ҷошта нав меёбем. баъд аз 40 соли таваққуф пажӯҳишгоҳи зоология ва паразитологияи Академияи улуми Тоҷикистон ба парваришу таҳқиқи морҳо шурӯъ кардааст ва заҳри онҳоро бо ҳадафи истеҳсоли саноатӣ ҷамъ мекунад. таркиби заҳри морҳо вобаста ба вояҳои ғизоияшон омӯхта мешаванд ва оянда пешниҳод карда мешавад, ки ҳамин заҳри морҳо барои истеҳсолот тавсияномаҳо пешниҳод карда мешавад. дар Тоҷикистон 15 навъи мор вуҷуд дорад, ки танҳо 5 намуди онҳо заҳрдоранд. Тоҷикистон дар гузашта заҳри морро ба Иморати Муттаҳидаи Араб, Олмон, Ҷопон ва Чин содир мекард. қимати 1 грамм заҳри гурзамор дар Аврупо 620 евро аст. заҳри мори гурза дар тиб ба сифати дармонӣ, қатъ кардани хунравӣ ва заҳри кубро барои кам кардани дард ва косметология истифода мешавад.